ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор як чанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. хонаҳо сар мешаванд бо нархҳои 45,000 сомонӣ боло ҳастанд, ки ва квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Душанбе, Бохтар, Ваҳдат, Ҳисор ва хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бохтар, Ҳисор, Ваҳдат, Рӯдакӣ ҳамин тарафҳо ҳастанд. Яъне замин, квартира, хона ҳар се намудашон ҳастанд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кораи мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника барои фурӯхтан дошта бошед, сурат маълумотро дар номери WhatsApp иморӯ кунед, мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 96 сомонӣ марамат рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар ноҳияи Вахш гуфтагааст, кӯчаи Шаршар. шаҳри Бохтар, ноҳияи Вахш дар кӯчаи Шаршар. Дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон мегирен. ҳамагӣ 12 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 8 дар хона кардагӣ тайёр. обшобадорон 8 дар хона дорад, мегӯяд соҳибшон. якта калидори ошхона ба як кухни отделни ҳастад. оғули 20 метра дорад, мегӯяд барои хела ҷои гов мол нигоҳ кардан ва ҷои алафхона, ҳезумхона дӯстон, ки ҷои алафхона дорад барои 15 метра, ки ҷои захираи алафҳои мисол барои зимистон ва тоистон. дарахтони мевадиҳанда мегӯяд дорад як 10-15 намуд дарахтони мевадиҳанда. об свет мегӯяд ба даруни хона мегузарад. айни ҳол мегӯяд даруни хонаҳоро мегӯяд ремонт кардесем, мегӯяд яъне ки дуруша сурат нагирифта, яъне ки хонаро мегӯяд ремонт кардесем, ҳамин хел ҳамаша мегӯяд обши бо ремонташ, яъне метия мегӯяд хона барои зиндагӣ обши тайёрай. дастрошни фурӯхта мешавад бо нархи 300,000 сомонӣ. баъдон бо арзон ҳам мешавад. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% омода ва тайёр. гирди хона маҳкам, ошхона, баня, кухни, калидор, аловхона, дегдонхона, ҷои ҳезумхона ҳамаш отделни ҳастад. просто суратҳои пешинаша, суратҳои навша, яъне ки натонистан равон карда, ин рақамошон мегафон аст кор мекунад ва дар рақамошон WhatsApp пайваст доранд. одамоне ки наличи мехоҳад арзонтар мекунад, марамат занг занед. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар пеши қалъаи Ҳисор қарор дорад. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги дар шаҳри Ҳисор, деҳаи қалъа, яъне ки пеши қалъаи Ҳисорда қарор ҷои беҳтарин аст. ҳамагӣ 7 сотиқ замин масоҳат дорад, ки ду дар хона кардагӣ тайёр аст. баъдон ки якта калидор, ошхона, ҳаммом, ҳуҷҷатхона ҳамаш отделни ҳастад. як 15-20 намуд дарахтони мевадиҳанда дорад. гирди хона маҳкам. дар пеши хона мегӯяд мактаб, масҷид, балница ҳастад. ҳуҷҷатҳои хона 100% гирди хона маҳкам, рӯи ҳавли битон кардагӣ, пеши даврӯзаҳо шеб рехтагӣ аст ва ҷои навес барои ледни штания дорад. дӯстони азиз, ки ҷои хуб мегӯяд ҳамаи шароитҳои хона муҳайё ҳастад. даруни хонаҳо мегӯяд ремонт кардагӣ ҳастад. дар тирезаҳои нав часпондагӣ обсвет дар дуруни хона ҳастад. даврӯзаи нав часпондагӣ хона мегӯяд бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. просто дарунҳои хонара сурат нагирифта, ин суратҳои яъне гӯем пешинаш ҳастад. суратҳои навам дорад, яъне хона уже дарунашон тайёр ва омода ҳастад. дастрош мегӯяд мефурӯшад бо нархи 300,000 сомонӣ. баъдон арзонтарам мешавад ва ягон квартираи хонаҳо аз территорияи Душанбе бошад, мегӯяд вариантҳои алишам мекунем, мегӯяд марамат вариантҳои худтона пешниҳод кунем. кадоми сумкати агар мехарад бо арзонтар кардан метием, мегӯяд дар наздикиш мактаб, масҷид, балница ҳама чи аст. лаби роҳи калон азиз, пеши қалъаи Ҳисор хонаҳо тайёр, ҳамаш ошхона, баня, кухни отделни ҳастад. ин рақамҳои Тоҷикистоншон мегафон кор мекунад ва рақамҳои Россияшон, дар ин рақамҳои Россияшон WhatsApp ҳам пайваст доранд. кадомитон агар харидори аниқ бошед, арзонтар кардан метием, мегӯяд марамат. ина бо қачон гап занед ва вариантҳои алиши худтон пешниҳод кунед, марамат. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шомансур гуфтагӣ аст, яъне ки Шапкин. аз болои мости 46 мегӯяд то хонаро ҳамагӣ 3 километр рӯ аст. хонаи дуошина аст. баъдон ки боз як бор такрор мекунам, дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шомансур, яъне Шапкинда аз болои мости 46 мегӯяд то хонаро ҳамагӣ 3 километр рӯ ҳастад. обшими 1,8 сотиқ замин аст, қариб 2 сотиқ баъдон, яъне ки аз 1,8 зиёдтар мегӯяд соҳибшон ва 5 дар хона дорад.
яъне хонаи дуоша тагиш ҷои гараж ҷои мушумонӣ навес яъне ки проектҳои навкатия дар дурунии хона ошхона баня кухонӣ калидор дар дурунии хона аст айни ҳол даруни хонаҳоро ремонт кардеян шикатур кардеян яъне ки шикатур карда мегӯяд ҳамаша метиҳем соҳибшон хонаи дуошона гирдаш маҳкам инамихе проект аст бадрон хоб об суфед чама аст лаби роҳда мактаб мағоза ҳама чизо дар наздикиш аст срочно мефурӯша мегӯяд бо нархи 220 000 сомонӣ одамоне ки наличӣ мехара мега омада аз пеш бина мега маъқул шунотид арзон карда метия мега соҳибшон дар наздики хона мегад мактаб садик мағоза мегад аниқ ҳаста яъне ки наздикиш да мега соҳибшон ҷои беҳтарин шоҳ маҳсуд шабкин аз болои мости 46 амаги 3 километр 220 000 сомонӣ бадро арзонтар мешуд на рақамошон кор мекард марамат занг занед чорум квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар маркази шаҳри ваҳдат гуфтага аст роҳатӣ якхонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад 42 квадрати метр обсвед аст ошхона баня кухнӣ термис дорад хоб даруни хонаҳо мегӯяд ремонтҳои замонавӣ кардагӣ обсведча мегӯяд пастияни ҳаст ва лаби роҳ да мегӯяд маркази шаҳр мегӯяд ҳамаи чизои дар кӯри мегӯяд дар наздикиш ҳаст инам хел дом аст ина аз берун дӯстонад ва суратҳои даруншам ҳаст кадом мегӯяд агар маълумоташа нафаҳмида бошад мегӯяд тариқи телефон маълумотҳои пурраша шумода мефаҳмонанд нархи квартира мегӯяд 200 000 сомонӣ аст бадрон бо арзонтар мешавад кадоме ки харидор омада аз пеш бина мегӯяд савдо мекунем шаҳри ваҳдат роҳатӣ лаби роҳда 200 000 сомонӣ бадрон ина рақамҳои мегафоншон марамат занг занем хона ошхона баня кухонӣ ҳамаш аст ремонтҳои замонавӣ дӯстони азиз лайкотон нагузорен ва силкаи навори моро падисаж кунен чӣ хонае ки шумо мехарен квартира замина чизе ки набошад дар комментари нависед мо ҳам гуфтагӯи шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем панҷум хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри душанбе дар тарафҳои чагатай гуфтага аст соҳибшон яъне ки маҳаллаи шодоб рӯпарои бозори кушониён гуфтага аст соҳибшон боз як бор дига такрор мекунам шаҳри душанбе тарафҳои чагатай рӯпарои бозори кушониён яъне ки маҳаллаи шодоб мешава мега соҳибшон ҳамагӣ бардорон як сотиқ замин дорад ки ду дар хона кардагӣ тайёрае ки якта ошхона баня кухнӣ термис ҳоҷатхона ҳамаш дар дуруни хона баробар бардорон ки хонаҳоро мегӯяд ремонт кардеся мегӯяд ремонт карда метия мегӯяд соҳибшон дар тирезаҳо часпондагия яъне ки хайбоина маълумотои пурра ва 100% мегирад яъне ки бо нархи 160 000 сомонӣ бадрон бо арзона мешавад ина рақамҳо мегафоншон аст марамат дига маълумотша гирен яъне хонаро падъабоя чӣ хеле аст ҳамон хел тайёр карда метиҳанд бо ҳақиқатшон гап занем обсудама 100% марамат шашум квартираи фурӯшӣ аст бадрон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи сино гуфтага аст дар политехникум бадрон шаҳри душанбе пойтахт ноҳияи сино дар политехникум духонага квартира аст ки дар сеюм ошина қарор дорад доми 4 ошона аст бадрон 45 квадрати метр бо обсвед таъмин аст ошхона баня кухнӣ дорад даруни хонаҳо ремонт кардагӣ ванна ҳоҷатхона ҳамаш мегӯяд ҷудо ҳаст ва кухониш мегӯяд отделни ва балкон мегӯяд отделни мегӯяд соҳибшон хона мегӯяд бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ҳамаи намуди самти тоҷамин мисол душам мегӯяд яъне маршрут айпеши ҳаминҷа ҳаст пеши дом да мегӯяд барадор яъне ки заводи кока-кола ҳаст мегӯяд соҳибшон аз пеши ҳамин дом яъне ки ҳамаи самти ҳамин душанбе мегӯяд маршрут дорад хай маълумотои пурра ва аниқташа аз соҳибашон мегирем бо нархи 270 000 сомонӣ фурӯхта мешавад бо арзона мекунанд духонага сеюм ошона 45 квадрати метр дӯстони азиз лайкотонро фаромӯш накунед ва навори моро дар ватсап имотон падисаж кунед замини фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи ашт дар деҳаи шаҳидон гуфтага аст соҳибшон ноҳияи ашт деҳаи шаҳидон бадрон ҳамагӣ 8 шотиқ замин маҳсулат дорад ки се дар хонада фундаментош рехтага аст бадрон ки бо иқа санг қомам дорад дар инҷа мегӯяд гирдаш да мегӯяд одамо зиндагӣ дорад дар пеши хона мегӯяд об аст ҷои ватапроводам дорад бо сангам дорад бадрон ҳуҷҷатҳои заминам мегӯяд 100% уже фундаментҳои хона рехтагӣ се дар хонада ошхона баняшкати ноҳияи ашт мегӯяд ва деҳаи шаҳидон
дастрош намефурӯшем мегӯяд бо нархи 45000 сомонӣ бардорам, бо арзонтар ҳам мешавад, яъне ки савдош дар пеши ҳамин замин мегӯяд арзон карда метиҳем. ба кадом дӯстоне ки аз ҳамин территория ҳамин хеле замин бо ҳамин чиёш дар кор ки бошад марҳамат занг зад дигар маълумотша гирем. дӯстони азиз, имрӯза наварда як 9-10 хона буд ки 1-2 хонашон уже савдо шуд ки мо дар навор натонистем монда, барое ки дар монтаж уже мисол аз хадом шиносии худчон савдо шуд хона, барои ҳамин намудем. шумодам агарам хали хона замин квартира бошад роӣ кунед, фурӯш дам мегузарем. Ин буд дӯстони азиз навори имрӯза, то видеои оянда.